кино ду вазифа дорад: инъикоси воқеияти атроф ва офаридани воқеияти нав. Зигфрид Кракауер, ҷомеашиноси маъруфи олмонӣ, мунаққиди синамо, нависанда ва публисист. оё татбиқи ин вазифаҳои синамо то чӣ андоза холисона инъикос мегардад ва ё дар ин замина дасткорӣ сурат мегирад? биёед муайян мекунем. салом бинандагони гиромӣ, дарсҳои киношиносиро идома медиҳем. ин навори 4 моҳ аст ва имрӯз дар мавзӯи дасткорӣ ё худ манипулятсия дар кино ҳарф мезанем. мебинем ки дасткорӣ чӣ гуна аст ва дар мо чӣ таъсир дорад. дар филм чӣ гуна инъикос мешаваду мо чӣ гуна қурбони он мегардем. хуб, манипулятсия ё худ дасткорӣ чист? дасткорӣ манипулятсия таъсири пинҳонӣ ба шахс ки ғояҳо ва хоҳиши худи ҳамон нафарро поймол карда, талоши таҳмил, яъне бор кардани ғоя ва хосторҳои нафари дасткорикунандаро ба миён мегузорад. ҳар яке мо дар вақти муошират ва муносибат ҳамеша бо манипулятсия дучор мешавем. аз меҳрубониҳои кӯдаконамон барои ҷазо надодан ба хотири ягон чизи бади эшон то фишори фаъоли фурӯшандае ки ба мо чизи лозимиро фурӯхтан мехоҳад, мо дучори дасткорӣ мешавем. аммо мутаассифона мо на ҳамеша дарк мекунем ки моро фиреб медиҳанд ва аз ин рӯ мо кӯшиш намекунем ки худро аз ин таъсири манфӣ муҳофизат кунем. синамо як намуди маъмули таъсиррасонӣ ба афкори ҷомеа тавассути таъсири баланди эмотсионалӣ, навиштани таърих, фароғат ва эҷоди системаҳои нави стандарткунонӣ ва қолабсозӣ мебошад. аз ин нуқтаи назар дар ҳама давру замонҳои мавҷудияти инсон дасткорӣ яке аз воситаҳои асосии идоракунии омма ва таъсир ба шуъур буд. бо мурури замон усулҳои бештар ва мураккабтари манипулятсия пайдо шуд. ман дар жанрҳои мухталиф филм эҷод мекунам ва зӯроварӣ якқисмиён аст. ман боварӣ дорам ки Том Эдисон камераро барои гирифтани ду чиз ихтироъ кардааст: буса ва куштор. вақте силоҳ дар филм пайдо мешавад, он филмро ҷолиб мекунад. Квентин Тарантино, коргардон, сценарионавис, продюсер ва ҳунарманди амрикоӣ. кино барои он сохта шудааст ки ба тамошобин таъсири бениҳоят баланди эмотсионалӣ расонад. ҳатто Ленин қайд карда буд ки барои мо аз тамоми навъи санъат кино муассиртар ва муҳимтар аст. бо ёрии бевоситаи тафаккур, ақл ва эҳсосот, фикри шахс дар бораи воқеият ба куллӣ тағйир меёбад. Маршал Маклухен синаморо як расонаи гарми оммавӣ пиндошта буд, яъне ба онҳое ки дарки тамошобинро комилан ба худ мегиранд ва бинандаро маҷбур мекунанд ки бо қаҳрамонҳои филм шиносоӣ кунанд, ишора мекунад. ба инсон агар ҳар рӯз одамкушӣ, задухӯрд, манзараҳои зӯроварӣ, фиребу найранг нишон дода шавад, пас бо мурури замон он чизи оддӣ мешавад. бадкирдорӣ ба одат табдил меёбад. эҳтимоли он ки зӯроварӣ метавонад аз экран берун шавад ва ба воқеияти худи ҳаёт табдил ёбад, аз эҳтимол дур нест. дар китоби Александр Шариков 12 таъсири бади телевизион ва вазифаҳои омӯзишии расонаӣ ҳодисае тасвир шудааст ки як кӯдаки 10 сола пас аз тамошои барномаи ҷангҳои беқоида дар шабакаи марказӣ хоҳари хурдии худро кушта кӯшиш мекунад чизи дидаашро такрор кунад. тибқи як пажӯҳиш ки соли 2004 дар Москав баргузор шуд, хоҳиши то андозае монанд шудан ба қаҳрамони филми хушунат дошта пас аз тамошои ҳар як филми русӣ дар 7% ҷавонон пайдо шудааст. дар 17% тамошобинони ҷавон ҳангоми тамошои филмҳои ғарбӣ чунин хоҳиш пайдо мешавад. ҳоло чанд роҳи дасткорӣ дар киноро дида мебароем, яъне кино чӣ гуна ману шуморо қурбони дасткорӣ мекунад ё худ чӣ гуна идора менамояд. қаҳрамони муваффақ намунаи ибрат барои тақлидкорӣ ва монанд буданд ба ӯ. дар филмҳо барои мо қаҳрамонҳое сохта мешавад ки мо дар мисоли онҳо худро ҷустуҷӯ мекунем. мо мехоҳем ки мисли ҳамон қаҳрамон бошем. масалан, кӯдакони имрӯза мехоҳанд мисли суперқаҳрамонҳои филмҳои ширкати Марвел бошанд. масалан, либос ва ё бозичаҳоеро ки дар онҳо акси ин суперқаҳрамонҳо инъикос шудааст, истифода бубаранд. ҳатто қаҳрамонҳои нақшҳои манфӣ баъзан ба мо чунон таъсир мерасонад ки мехоҳем мисли он бошем. ин аст дасткорӣ. барои чӣ қиссаҳои ошуқона он қадар ба мо таъсир мерасонад? ҷавобашро шумо албатта медонед. ин ҳиссиёт ба ҳамагон ошно аст. ҳама касеро дӯст медорад. ҳар нафаре ки дӯст доштааст ба сахтиҳо ва мушкилот рӯбарӯ шудааст. ин гуна филмҳо ба мо ҳамин гуна таъсир мерасонад, ки мо бо таҷрибаи худ муқоиса менамоем ва аз он муассир мешавем.
созандагони филм бо ҳамин роҳ метавонанд ба мо дасткорӣ кунанд. ба ҳар гуна персонажҳо ворид шудан осон ва реалӣ аст. аз ҳолатҳои ба мо маълум истифода намуда моро дасткорӣ намудан аз ҳама роҳи осон аст. ҳатто ҳолатро мо ба таври бояду шояд дарк накунем ҳам ҳар нафар дарду ғусаро дар ҳаёти худ ҳис кардааст. аз ин нуқтаи назар ӯ дарди қаҳрамонро мефаҳмад ва ҳамдард мешавад. ҳатто қаҳрамон нақши манфӣ бозӣ кунад ва ё қотил бошад ҳам мо ҳамдард мешавему ғам мехӯрем. боваркунонӣ омили муҳимтарин аст. кино тавонотарин воситаи бовар кунонидан аст, барои он ки ба воситаи филм ба чанд орган таъсир расонида мешавад. агар ин киноро дуруст ба роҳ монанд, ба тамошобин таъсир расонидан осонтар хоҳад шуд. мисол мо қаҳрамонеро ки кайфияташ хира аст, аз ваҷоҳати қиёфааш мефаҳмем. зершӯри мо вокуниш нишон медиҳад ва изтиробро эҳсос менамояд. мақсад ба даст омад, бинанда ғамгин аст. магар ин дасткорӣ нест? филм нуқтаи назарро ба мо таҳмил мекунад. мисолҳои боло бинандаро маҷбур месозад ки ба ҳолати рӯҳии қаҳрамон шарик бошад. ин маънои онро дорад ки ба шуури бинанда нуқтаи назарро ворид месозад. нуқтаи назар метавонад гуногун бошад: позитивӣ ё негативӣ, хуб ё бад, хурсандиовар ва ё ғамгинӣ, хандаовар ё тарсовар. аз ҳама чизи асосӣ, барои филмсозон ва ё нафароне ки мехоҳанд ба ақли мо дасткорӣ кунанд, қаҳрамони муваффақ, ворид шудан ба ҳолати рӯҳии қаҳрамон, бовар кунонидан ва нуқтаи назарро таҳмил кунонидан кифоя нест. чизи асосии дигар вуҷуд дорад. барои он ки ба зершуури бинанда таъсир расонида шавад, ба ғайр аз элементҳои болозикр фундамент лозим аст ки номи он сюжа аст. шумо медонед ки барои сохтани сюжет драматургия истифода карда мешавад, яъне санъати дуруст ҷобаҷогузорӣ кардани сюжет. мо инҷо бояд ба саволи асосӣ посух ёбем: кадом сюжа дуруст аст ва онро чӣ гуна муайян намоем? сюжаи дуруст ҳамоне ки кор мекунад. пас кадом сюжа кор мекунад? биёед онро ба муҳаррики мошин қиёс намоем. муҳаррики мошин аз 1001 ҷузъиёт сохта шудааст. агар як ҷузъи он кор накунад, муҳаррик аз кор мемонад. сюжаи дуруст ҳам ҳамин гуна аст. вақте сюжа дуруст аст, бинанда қаҳрамонро дӯст медорад ва ҳамдард мешавад. вақте ҳамдард шуд, ӯ ҳам ба ҷиҳати мусбӣ ва ҳам ба ҷиҳати манфии он қаҳрамон мубтало мешавад. ана дар ҳамин ҷо бинанда ба доми дасткорӣ меафтад. акнун шумо тасаввур кунед ки ба воситаи кино ва қаҳрамонҳо ҳама гуна идеяву арзишҳоро ба бинанда таҳмил кардан мумкин аст ё не? албатта ки мумкин аст. пас моро мебояд ки ҳини тамошои филм ба худ андеша намоем, ки мо чиро мебинем ва ба равони мо он филм чӣ гуна таъсир мерасонад. бинандагони азиз, ҳамаи дарсҳои мо ба хотири рушди дониши синамоии шумо омода мешавад. дар навори баъдӣ дар мавзӯи бурду бохти силсила филмҳо яъне сериалҳо суҳбат менамоем. ба шумо барори кору истироҳати хуш ва тамошои манфиатноки филмҳоро таманно дорем. то боздид.